Сузанзан ва марди булҳавас. Сузанзане буд, ки дар банди дасту тахтапушту сари синаи хоҳишмандон сурати дилхоҳи онҳоро мекашид. Сураткашӣ бо сузанзанӣ амалӣ мешуд, яъне ба бадани хоҳишманд сари сузанро мехалонид, ҳамин ки хун баромад, ба захм сиёҳӣ мемолид. ҳамин тавр дар ин ё он ҷойи бадан сурат пайдо мешуд. марди булҳавасе хост, ки дар тахтапушташ сурати шер дошта бошад. Вай ба назди сузанзан омад ва хоҳиши худро баён кард. мехоҳам, ки сурати шер маро ба шер монанд кунад. ман зуру тавоно бошам. Сузанзан сӯзани калонеро гирифту ба кор сар кард. ҳамин ки сари сӯзанро якду бор ба тахтапушти мард халонид, вай ба нолиш сар кард. Э вой, мурдам! Ту ҳоло куҷои шерро кашида истодаӣ? Сузанзан ҷавоб дод: думи шерро. Мард гуфт: аз барои худо, думи шерро як со гузору аз дигар ҷо сар кун. Ба шер дум чӣ дар кор? Сузанзан аз дигар тараф ба сузанзанӣ сар кард. Дард тоқатфарсо буд. марди булҳавас боз нолиш кардан гирифт: эй марди нек, куҷои шерро кашида истодаӣ? Сузанзан арақи сару рӯяшро пок карда ҷавоб дод: гӯши шерро кашида истодаам. Мард гуфт: илоҳу барака ёбӣ. Шерро бегӯш каш. Ба шер гӯшт чӣ дар кор? Сузанзан чизе нагуфту аз тарафи дигар ба сузанзанӣ оғоз намуд. Мард боз дигар тоқат накарда фарёд зад: э ман қурбони ту, куҷои шерро кашида истодаӣ? Сузанзан гуфт: ман шиками шерро кашида истодаам. марди булҳавас оби дидагонашро пок карда нолидан гирифт: ба шер шикам чӣ дар кор? аз ҷои дигараш сар кун. Сузанзан аз нолишу хоҳишҳои беҷои марди булҳавас ба ҷон омад. сӯзани дасташро ба як тараф партофту дод зад: оё шере ҳаст, ки бедуму бегӯшу бешикам бошад? аз ҷо хезу роҳи хонаатро пеш гир. марди булҳавас илтиҷо кард: охир мехостам, ки дар тахтапуштам сурати шер дошта бошам. Сузанзан гуфт: бо ин ҷасорату ғайрату тоқате, ки ту дорӣ, дар тахтапушти ту шер чӣ кор мекунад? марди булҳавас ноилоҷ аз дукон берун рафт.